салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Караоке TG ва ин канал ман навк шудагиам додона подписчик дорам ки и ҳарди подписчикош хадамам Kick Off як канали 840 подписчикам ва ин канал бозӣ мекунам прохождение бозиҳоро прохождение ба забони тоҷикӣ намедонам чӣ мешава гузаштани бозиҳоро бозӣ мекунам карочи ва ба забони тоҷикӣ. ин канал ҳамаш бозиҳо ба забони тоҷикӣ как стрим мешава ва инаш Redline 101 подписчик дорам 7 дона видео иш ба забони русӣ мешава видеои ҳами бозиро ба забони русӣ ва ин Караоке TG дар бораи Караоке TG да навк шудагиам як рӯз мешава 3 дона видео парафтагим як рӯз пеш парафтагим шона якмаш Дилшоди Файзулло барои мардуми клуб ва Дилшоди Файзулло барои мардуми клуб караоке кардагимш як рӯз пеш 14 просмотр худаш дар канали Паншер Медиа ва Паншер Про да парафтагиан 12 рӯз мешава 12 рӯз биромадаги ами музикаи акаи Дилшоди Файзулло 78000 просмотр дора ва дигимаш Араб Зиндон ира ма да канали Kick Off партофта будамаш иҷа 110,000 просмотр гирифта буд барое ки у вақт Араба треки Зиндонаш караоке уш караоке набуд бахши бародаро у фақат минус буд минусаш да YouTube набуд ва барои ҳамин просмотраш бисёр гирифт ва ира бо ма сар кардам иша минуси холӣ не минус плюс караоке сол аз 1 дақиқа анохе сар мешава бародаро рафтан мегира хондан мегиранд 9 просмотр гирифта ирам як рӯз пеш парафтагиам ва Мавера Сиван гулро чида меравӣ ишам як рӯз пеш парафтагиам 5 просмотр дора дар канали хушон 3 рӯз пеш парафтагиан 26000 просмотр дора ва аз шумо як хоҳишай бародаро фақат кнопкаи подписатсияро фақат подписатсия видеоам тамошо накунем бародаро фақат подписатсия аз шумо хоҳиш дорам ва метавонед дар комментария бинависонед ки чӣ музикара ма ба фикрам фақат тоҷикӣ боша бо хубтарай бародаро барое ки ҳозир ягон треки знаменитиса мегирӣ караоке мекунӣ ёки дигар чӣ мекунӣ мепартоиш мумкин авторский права бизана каналда мумкин каналда маҳкам кунанд ва барои ҳамин чӣ треки тоҷикие ки набоша шумо комментарияда бинависонед ма иншоаллоҳ мегиримаш караокеш мекунам ягон намуд караоке шурӯъ мекунамаш ки баробараш шумо чотка бихонед ва фақат аз шумо як дастгирия бародаро як дастгирӣ кунед ҳамин канали мара